соли 2025 барои кишоварзон, боғдорону чорводорони вилояти Хатлон соли файзбахш маҳсуб ёфта, ҳаҷми умумии маҷмӯи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд гардид. аз рӯи нишондодҳои оморӣ беш аз 65% маҳсулоти кишоварзии ҷумҳурӣ дар вилояти Хатлон истеҳсол мегардад. бахусус дар самти пахтакорӣ соли 2025 вилоят ба натиҷаҳои баланди меҳнатӣ ноил гардид. аз 19 шаҳру ноҳияҳои пахтакор 16 шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон дурнамои истеҳсолиро бар зиёд таъмин карданд. ба ҷои 254300 тонна пахта 259551 тонна хирмано роста дурнамои истеҳсолиро 102.7% таъмин намуданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 95298.9 тонна пахта зиёд мебошад. дар сурати таъмини ҳавасмандии истеҳсолкунандагон, болобардоштани нархи пахта дар бозори ҷаҳонии вилояти Хатлон имкони воқеӣ пайдо мекунад, ки ҳаҷми истеҳсоли пахтаро боз ҳам зиёд намояд. дар баробари ин дар 11 моҳи соли равон дар вилоят истеҳсоли маҳсулоти полезӣ ба 93032 тонна, меваҷот 412875 тонна, ангур 145988 тонна, гӯшт дар вазни зинда 226676 тонна, шир ба 509739 тонна баробар гардида 289700 сар гусола ва 1293697 сар барои бузғола гирифта шудааст. вилоят дар оянда истеҳсоли бештари ғаллудонагиҳо, картошка, сабзавот, пилла дорад. бо олимони соҳаи кишоварзӣ такя карда аз тухмиҳои хушсифати навъҳои серосили зироати гуногун истифода бурдан, тухми парварию хушзодкуниро дуруст баромонем. нишондиҳандаҳои истеҳсоли соҳа боз ҳам афзун хоҳад шуд. бо вуҷуди ин дар 11 моҳи соли равон ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти умумии кишоварзӣ нисбат ба соли 2024 108.9%, аз ҷумла маҳсулоти растанипарварӣ 109.4%, пахта 162.3%, полезӣ 115.4%, меваҷот 115.8%, ангур 126.5%, гӯшт 112.1%, шир 100.5%, тухм 108% таъмин гардидааст. дар истеҳсоли маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ бахши хусусии аҳолӣ нақши муассир дорад, зеро имрӯз сокинони вилояти Хатлон моҳияти ташхиси хок, истифодаи тухмиҳои навъҳои серосилу хушсифат, хушзодкунӣ, ҳамкории самарабахш бо олимони соҳаро ба хубӣ дарк намуданд. ин омилҳои асосӣ ба даст овардани ҳосили баланд, истеҳсоли бештари гӯшту шир, тухм, асал ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ мебошанд, ки дар соли 2026 бояд тақвият дода шаванд. ворид кардани техника ва мошиналоти кишоварзӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг, технологияи муосири парвариши зироат дар гармхонаҳои инноватсионӣ, рушди соҳибкорӣ низ дар соли 2025 ба рушди соҳаи кишоварзӣ, истеҳсоли бештари маҳсулоти барвақтӣ заминаи боэътимод гузошт, ки дар соли 2026 ин раванд тақвият дода мешавад. طبق معلومات سرریاست агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба 1 декабри соли 2025 дар вилоят 1,207,743 сар чорвои калони шоҳдор, 3,115,753 сар бузу гӯсфанд, 64,200 сар асп, 2,833,243 сар парранда, 65,843 сар харгӯш ва 68289 оилаи занбури асал парвариш меёбанд, ки ин нишондодҳо барои рушди соҳаҳои чорводорӣ, паррандапарварӣ, харгӯшпарварӣ ва занбури асалпарварӣ заминаи воқеӣ гузошта, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат низ саҳмгузор хоҳанд буд. Саидзода Шералӣ, Фирӯзи Ҳусейн барои барномаи иттилоъоти ахбор.